Искандаркул. кишвари кӯҳҳо чунин унвон гирифтааст мустанад дар таҳияи гурӯҳи эҷодии идораи телефилм ва дубляжи телевизиони тоҷикистон. истиқлол дар ҳамбастагӣ бо ваҳдату сарҷамъии аҳолӣ мукаммал мегардад. ба таври дигар ваҳдат ва истиқлоли давлатӣ якдигарро пурра мегардонад ва ин пайвастагӣ омили рушду тараққиёти соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ гардида дар боло рафтани сатҳи зиндагии сокинон замина мегузорад. дар радифи дигар соҳаҳо дар замони соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи сайёҳӣ ҳам бемисл рушд намуд ва муҳимтар аз ҳама мавзеъҳои сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон ба оламиён густурда муаррифӣ гардид. дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азиз ва бо ҳам ба сайри Искандаркул меравем. من دوست می‌دارم مهمون دوستی آدمان تاجیکی این آدم‌ها دلکش هستند. من دوست می‌دارم طبیعت، من دوست می‌دارم در اینجا بسیار عجایب چیزها علیش می‌شوند این خوب. искандаркул тамошогоҳи мардуми ҷаҳон аст ва бо обу ҳавои дилкушо, паррандаҳои хушилҳону манзараҳои дилфиреби худ қалби ҳар бинандаро тасхир менамояд. истиқлоли комил, амну осоиш, сулҳу субот ва ваҳдату якдилии сокинони мамлакат ки боиси рушди бемайлони Тоҷикистон ва муаррифӣ шудани он чун кишвари пешрафта гардид, вуруди сайёҳони хориҷию боздиди онҳоро аз мавзеъҳои хушобу ҳавои ин дурдонаи олам бештар сохт. тоҷикистон ҷойи аҷоибот, ҷойи беҳтарин барои истироҳат кардан. аз ҳама маъқултарин кӯҳҳо. بسیار زیبا من دوست داشتم. таъсис ёфтани кумитаи рушди сайёҳӣ маҳз дар замони соҳибистиқлолӣ, ба кор шурӯъ намудани ширкатҳои сайёҳӣ ва кушода гардидани хатсайрҳои нави сайёҳӣ дар самти сайёҳати истироҳатӣ, табобатӣ, кӯҳнавардӣ, варзишӣ ва ғайра замина гузошт ки таваҷҷӯҳ ба Тоҷикистон бештар шавад ва шумораи сайёҳони хориҷӣ аз як сол то соли дигар афзоиш ёбад. аз ҷумла масири Душанбе Искандаркул, Бохтар Искандаркул, Кӯлоб Искандаркул, Айнӣ Искандаркул, Хуҷанд Искандаркул ва ғайра хатсайрҳо амал мекунанд. ба ғайр аз ин, ширкатҳои бонуфузи сайёҳии хориҷӣ дар доираи хатсайрҳои Искандаркул имкон доранд сайёҳонро ба Тоҷикистон ворид намуда ба ин мавзеи боиси диққат биоваранд. Искандаркул. иқдоми ташкил намудани ширкати сайёҳӣ ва истифодаи озодонаи хатсайрҳои сайёҳиро соҳибкорони ватанӣ бо истифода аз имконоти хуби ташкилшуда дар заминаи пойдории истиқлоли давлатӣ ва ваҳдату сарҷамъӣ пеш гирифтаанд.
Искандаркӯл. масири ҳамвор. барои аз душанбе ба Искандаркӯл сафар намудану муддате канори руду дарё ва кӯлу чашмасор, инчунин рӯи сабзазору зери дарахтони сарсабзи ин мавзеи дилфиреби Тоҷикистон хотир шод намудан ҳамагӣ як рӯз сарф мешавад. вале дидани ин манзараи зебои табиӣ рӯҳияи болидаву хушҳолии беандозаро чун хотираи таъсирбахш умре барои кас боқӣ мемонад. ممکن 4 یا 5 بار طبیعت رفتم، لیکن بسیار زیبا، همه خسرو، هوای نز، ساکین، بسیار بامعقول است. همه کس بسیار مهمان دوست. сайёҳони хориҷӣ мегӯянд бо дидани табиати гӯёи мавзеи ҷолиби диққати Искандаркӯл таассуроте пур аз фасона мебардоранд ва дергоҳ новобаста аз он ки дар кадом минтақаи сайёра қарор доранд васфи обу ҳавои дилписанди ин минтақаи зеботарини оламро хоҳанд намуд. табиат ва кӯҳҳои Тоҷикистон зебо аст. пеш аз он ки Искандаркӯлро аз нигоҳи сайёҳон тасвир кунем, нахуст маълумоти мухтасар дар бораи он пешниҳод менамоем. Искандаркӯл аз роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқ, ки суфтаасту дар он кас имкон дорад роҳат сафар карда бошад, ҳамагӣ 24 километр берун аст. он ҳам тавассути мавзеъҳои зебо ва қадқади руду дарёҳои мусаффои дараи хушобу ҳавои фон. дар ин масир кас бо тамошои атроф эҳсоси хастагӣ намекунад ва ҳатто аз расидан ба мавзеъ бехабар мемонад. номи ман Кристофер Вуд. ман худам аз Амрико оладор ҳастам, 4 фарзанд ҳастам. мо бисёр ҳамин тобистон ба ҳамин ҷа кӯҳ мебием, палака мезанем барои вақт гузарондан. ҳамин боду ҳавош тоза, ҳамин ҷои ҳозир сабкин нас, қадар хунук не, гарм не, ҳамин дарё ҳаст, дарахтҳо ҳаст, кӯҳ ҳаст, ҷои зебо аст. Искандаркӯл. дар масири Искандаркӯл мавзеъҳои зебои дигари мамлакат ба сайёҳон муаррифӣ мегардад. Искандаркӯл аз 5 чашма бо номи 5 чашма ва 4 дарёча аз қабили Сарима, Ҳазормеш, Саритоғ ва Оби Морон сарчашма мегирад. аз кӯл як руд, яъне Искандардарё, ки дар олам машҳур аст, ҷорӣ мешавад. ин дарё дар масофаи зиёда аз 1 километр дуртар аз кӯл аз болои кӯҳи лағжидаи пеши ҷараёни дарё гирифта ҷорӣ мешавад. дар ин мавзеъ об аз масофаи хеле баланд ба ҷараёни аслии худ меафтад ва яке аз шаршараҳои зебои дунёро ба вуҷуд меоварад, ки беназир аст. дар натиҷаи таҳқиқоти геологӣ ва зилзилашиносӣ муайян карда шудааст, ки ин кӯл дар замонҳои хеле қадим дар заминаи афтидани кӯҳ ва сари роҳи 4 дарёча Ҳазормеш,
саритоғ, сарима ва моронро банд кардан ба вуҷуд омадааст. кӯҳи афтидаи мазкур 1.5 километр дарозӣ дорад ва баландии он 600 метрро ташкил медиҳад. нигоҳе ба мавзеъ. искандаркӯл дар қалби кӯҳҳои зебову сарбаафлоки фон ҷойгир аст. манзараи шаршара, обу гулу гиёҳ, дарахту ҳайвонот ва паррандаҳои нодир, дар маҷмӯъ табиати дилписанди ин макон бозгӯи ҳақиқати табиӣ ба вуҷуд омадани мавзеъҳои сайёҳии Тоҷикистон аст. инҷо табиати гуногун дорад. кӯҳ аст, кӯл аст. умед мекунам ки одамони зиёде сар карда аз ҳамватанони худам ва аврупо ба инҷо омада табиати зеборо тамошо мекунанд. аз ҳама бештар дар инҷо рангҳои табиат ба ман писанд омад. кӯл ранги кабуди зебо дорад, кӯҳҳо ҳам ранги замин ва бисёр тасвирҳои рангаи дигар ки шахсро мафтуни хеш месозад. сайёҳон аз кишварҳои гуногуни олам барои сайру тамошо ва истироҳату фароғат ба ин макон меоянд. дар ин мавзеи тасхирсоз сайёҳии истироҳатӣ, табобатӣ, варзишӣ ва кӯҳнавардию алпинистӣ ривоҷ ёфтааст. воқеан дар дараи фон, махсусан дар мавзеи Искандаркӯл, ташкил намудани ҳама намуди сайёҳӣ имконпазир аст ва бо назардошти ин ҳар як ширкати сайёҳии ватанию хориҷӣ хатсайр намуда сайёҳонро ба ин макони афсонавӣ меоранд. сайёҳон бо дидани ин манзараҳои дилфиребу илҳомбахш таассуроти хотирмон мебардоранд ва шоҳиди бевоситаи зебодиёр ва дилфиреб будани табиати Тоҷикистон мегарданд. бо чанде аз сайёҳони хориҷӣ ҳам суҳбат шудем, ки бо ташриф ба ин сарзамини биҳиштосо ва дидан намудан аз кӯҳҳои сарбаафлоку дар як фасл мавҷуд будани гармӣ, хунукӣ ва мӯътадилии ҳаво худро хушбахттарин фарди олам меҳисобанд. он чизе ки дар ин ҷо дидам, табиат, кӯҳҳо хеле зебо аст. ман хурсандам ва боз бештар дидан мехоҳам. ба андешаи сайёҳону кӯҳнавардон ва варзишгарон, дараҳо, кӯҳҳо ва ағбаҳои хушманзараи сабзу фирӯз, ҷангалзорҳо, дарёҳои пурталотум, пиряхҳои гуногун ҳаҷм, кӯҳҳои бошукӯҳу ҳавои мӯътадил ва дастрасии қулай ба нақлиёт сафарро хеле хотирмон мегардонад. дар фасли тобистон ин мавзеъро барф ва ҷангалу доманакӯҳҳои сабзпӯш ҷило мебахшанд, ки ҳар бинанда мафтун мегардад. табиати Тоҷикистон ба фикри ман зиботарин табиат дар дунё мумкин. кӯҳистон ба ман хеле маъқул аст ва ман бисёр лаззат мебарам аз инҷо. бо дидани зуд тағйир ёфтани обу ҳаво, ҳолат ва ғайра, дар давоми расидан аз як мавзеъ то мавзеи дигар, сайёҳон дар ҳайрат мондаанд ва онҳо бо муҳаббат дилбастагиашонро ба Тоҷикистон иброз медоранд. Тоҷикистон ҷои аҷоибот, ҷои беҳтарин барои истироҳат кардан. мо ҳар сол чанд бор ба ҳамин водӣ ё ҷойҳои кӯҳӣ дигар мо мерем, тамошо мекунем, мо кемпинг мерем, палатка катӣ мерем. ҷои беҳтарин барои ин ҳели чиз. ва аз ин сабаб оянда ҳаст барои туризм дар инҷо. ояндаи зур ҳаст барои туризм дар инҷо. мо ҳар сол мумкин 4-5 бор ба онҷо мерем. аз ҳама маъқултарин кӯҳҳо. аз ин сабаб ба ман хеле маъқул аст. меҳмоннавозии тоҷикона ҳам писанди ҳар як сайёҳи сафар менамуда ба Искандаркӯл гардидааст ва ҳар кадоми ӯ аз муҳаббати инсонӣ, дӯстию рафоқати мардуми мо лаззат мебаранд. чанд нафар сайёҳони хориҷӣ аз меҳри зиёд ба сарзамини аҷдодии тоҷикон ва мардуми фарҳехтаи ин гӯшаи дӯстдоштании сайёра забони тоҷикиро аз худ намуданд, ки албатта ифтихор аст барои мо мардуми тамаддунсозу фарҳангию дорои таърихи бостон. номи ман ҷасур, ман аз Англия ҳастам. номи англисӣ Ҷереми. вақте ки ман дар Англия зиндагӣ мекардам, ман аз интернет ман фаҳмидам ки ҷои Тоҷикистон ҷои наз аст, табиат дар инҷо хуб аст ва обу ҳаво тоза аст. дар инҷо ман шунидам дар бораи ин чизҳо, ҳамин маълумот, аз ин сабаб ман омадам. пиёда гаштугузор намудан дар мавзеи Искандаркӯл корест, ки рӯҳияи касро болида ва хотирашро шод мегардонад.
It was amazing. Honestly, I think Tajikistan is such a бори beautiful аввал ман ба country. Искандаркул It's my омадам. first time Дар in a кишвари lot. I ман live here кӯҳи in аз Tajikistan, ҳама so баландтарин it was a 300 privilege метр to аст train ки чандон here in баланд нест. Tajikistan. дар искандаркул барои қабули сайёҳон шароити хуб фароҳам оварда шудааст ва ҳамчунин ҷиҳати лаҳзаи дар фазои кушоду соҳили баҳри зебову дарахтони сарсабз ва зери чаҳчаҳи паррандагони нодир будани онҳо хаймаҳои махсус пешниҳод мегарданд. дар ин ҷо чанд лагер низ фаъолият мекунанд ва дар ҳар кадом имкони хуби қабули сайёҳон мавҷуд аст. қабули хизматрасонӣ барои сайёҳон дар искандаркул ба дӯши сокинони маҳаллист, асосан сокинони деҳаи Саратоғ. дар ин ҷо ин худ деҳаи Саратоғ як деҳаи манзараи зебои яъне табиии кӯҳӣ буда барои ҳам кӯҳнавардӣ ва ҳам сайёҳии экологӣ мувофиқ аст. 2500 метр аз сатҳи бар баланд аст. ҳар як сайёҳе ки аз искандаркул дидан намуда аз ҳавои софу беғубори он нафас мегирад, ҳатман тавсия медиҳад ки дигарон ҳам чунин сафарро анҷом диҳанд. бо ин роҳ баҳраи хуби рӯҳӣ ва ҳам ҷисмонӣ мебардоранд. Я в приятном шоке от Искандеркуля, потому что, мне кажется, каждый человек, кому повезло здесь побывать, это счастливый человек, потому что безумная красота, нетронутая природа, это шикарно. Я получила море удовольствия, безумная красота, приятные люди, шикарные эмоции. назаре ба номгузории мавзӣ. дар баъзе ҳолатҳо бавосита ё бевосита аз сабаби номафҳум будан ё ба маънои аслияш сарфаҳм нарафтан аз ҷониби шахсони бесалоҳият ва ноогоҳ маънои аслии ин ё он калима ё ибора тағйир дода мешавад. агар мо ба маҷмӯи номҳои ҷуғрофӣ вожаномаҳои мавҷудаи маъмули таърихӣ назар андозем, чунин тағйир доданҳо, барғалат шарҳ доданҳо ва иваз гардидани маънии калимаву вожаҳоро хеле зиёд мушоҳида менамоем. аслан номҳои ҷуғрофӣ ду вазифаи муҳимро иҷро менамоянд. якум ва ё вазифаи асосии чунин номҳо ишора ба ҷой ва дуввум шарҳдиҳӣ мебошад, яъне он ки дар чӣ гуна ҷой мавҷуд будан, аз ҷониби кӣ бино шудан, дар кадом самт будан ва монанди инҳоро ишора месозанд. бисёриҳо ҳангоми шарҳи Искандаркул ба таърихи пайдоиши вожа ва маънии асосии он аҳамият намедиҳанд ва роҳи осони шарҳро пеш гирифтаанд. исми хоси кул иборат аз Искандар, исми шахс, ва калимаи кул манбаи об. чунин тарзи ташреҳ ғайриилмӣ буда, онро маводи хаттӣ аз кӯҳи муғ ёфт шуда ва дигар номвожаҳое ки бо ин калима сохта шудаанд ба куллӣ рад менамоянд. бояд тазаккур дод ки ин исми хос аслан аз ду не, балки аз се ҷуз иборат буда, аз рӯи қолаби маъмули калимасозии суғдӣ, аввал муайянкунандаву пас муайяншаванда, чун камарсанг, кӯҳи байнаш сангин, кимерсанг, санги сурх, хоҷасангхок, чашмаи аз санг бароянда сохта шуда иборат аз иск, боло, баландӣ, андар, шакли классикии пешоянди дар ва кул, манбаи об мебошад. вожаи иск дар забони суғдӣ серистеъмол будааст ва то имрӯз дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон бо ин асос калима исмҳои хос вомехӯранд, ба монанди деҳаҳои Искодар, Искондарак, Искруд, Исковат, Искич, Вискроғ, Виҷиск, Искат, Искадар, Искуруд, Искобод, Исковат, Искидарғ, Искулӣ, Искиш ва ғайра. мушоҳидаи номвожаҳо ин фикрро пурра ва амалан исбот менамояд ки калимаи суғдӣ яғнобии иск, боло, баландӣ ё баландро ифода менамояд. ҳамин тавр маънои азалӣ ва дурусти Искандаркул кул дар баландӣ мебошад. Искандаркул дар баландии 2195-2200 метр аз сатҳи баҳр мавқеъ дошта, 86-72 метр умқ, 3,4-3,5 километри мураббаъ масоҳат, 2,8 километр дарозӣ, аз 1,5 километр то 2,7 километр паҳноӣ, 172 миллион метри мураббаъ захираи об ва 741 километри мураббаъ ҳавзаи обғундор дорад.
вобаста ба фаслҳои сол ин ҳаҷм тағйир меёбад. пажӯҳишгарон бар он ақидаанд ки дар ибтидо сатҳи оби кӯл баландтар, яъне беш аз 120 метр будааст ва нишонаҳои он то имрӯз дар кӯҳҳои атрофи кӯл нақш бастааст. ин буд мустанади телевизионӣ таҳти унвони кишвари кӯҳҳо доир ба Искандаркӯл, яке аз зеботарин мавзеъҳои Тоҷикистон, ки дар тамоми сайёра бемисл аст. муаллиф Садриддини Сироҷиддин, коргардон Аюби Пирмуҳаммад, ёвари коргардон Раҷаби Бобо, муҳаррир Масрур Меликзода, ровӣ Миразизи Мирвафо, танзимгарон Рустами Абдуқайюм, Саъдулло Комилзод, мушовирон Субҳиддин Шамсиддинзода ва Раҳматулло Хайруллозода, роҳбари гурӯҳи эҷодӣ Садриддини Сироҷиддин.